бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Чанд сол пеш вақте ки ман дар хона будам, шомгоҳӣ аз хона баромада ба хонаи холаамон рафтанӣ шудам. хонаи холаамон он қадар дур нест. моҳи зимистон буд. борон меборид. роҳҳо лағжанда буданд. вақте ки ба назди хонаи холаамон расидам, дар канори роҳ ҷӯйборе буд ва дар он ҷо дар як гӯша зане миёнасол хобида буд. дар кӯча ҳеҷ кас набуд. зан беҳуш буд. дар дилам фикрҳои гуногун мегузаштанд. кист ин зан? чаро дар ин ҷо хобидааст? маст аст ё шояд дилаш бемор аст? аз намуди зоҳириаш ба занҳое ки дар Русия менӯшанд монанд набуд. зеро ман дар Русия зиндагӣ карда занҳои менӯшандаро аз намуди зоҳириашон шинохта метавонистам. шояд аз сабаби ҷавонии ман ё сустии ман намедонистам чӣ кор кунам. ба бахтам як мард омад ва маро ба боғчаи наздик фиристод то об биёрам. вақте ки об овардам, мард сари занро бардошта ба рӯяш об пошид. зан ба ҳуш омад. дар ин вақт одамон дар атроф ҷамъ шуда кӯшиш мекарданд ки кӯмак кунанд. вақте ки ҳолати зан каме беҳтар шуд, барои фаҳмидани шахсияташ аз ӯ пурсидем. модарҷон, хуб ҳастед? кистед? аз куҷо ҳастед? хонаи шумо куҷост? он зан бо хомӯшӣ гуфт ки дар ҳамин биноҳои бисёрошона зиндагӣ мекунад. ду духтар дорад ва аз духтаронаш ранҷида аз хона баромадааст. вақте ки каме роҳ рафтааст, сараш чарх зада, фишори хунаш баланд шуда, беҳуш афтодааст. аз зан рақамҳои телефони духтаронашро пурсидем. ба духтаронаш занг зада вазъиятро фаҳмондем. ба биноҳои бисёрошона рафта духтаронашро овардем. зан каме ба худ омада буд, аммо духтарон ба ҷои кӯмак модарашонро сарзаниш мекарданд. гапҳои онҳо нисбати модарашон ҳамаи моро дар ҳайрат гузошт. зеро духтарон ба синни балоғат расида хубу бадро фарқ мекарданд. вақте ки ба онҳо гуфтем ки модарашонро бояд ба беморхона баранд, онҳо бо садои баланд гуфтанд: эй хез, эй модар, фиреб надеҳ. бубин чӣ хобидаӣ? кӣ мехоҳӣ фиреб диҳӣ? хезе? мегӯям эй бас аст. дар ҳамин вақт яке аз калонсолони маҳалла омада ва гуфт ки бо мошинаш модарро ба беморхона мебарад. аммо ҳатто дар ин ҳолат духтарон кӯмак накарданд. ронанда аз онҳо пурсид: кадоме аз шумо бо модаратон ба беморхона меравед? рафтори духтарон боз ҳам бадтар шуд. духтари калонӣ гуфт: ман намеравам, ана хоҳарам равад. ман чаро равам? ту калонӣ ҳастӣ, ту рав, гуфт хоҳари хурдӣ. ва онҳо бо ҳам ҷанҷол карданд. мо бо як роҳ духтари хурдиро розӣ кардем ва ба беморхона равон кардем. ҳама ба роҳашон рафтанд. ман рӯзи дигар ба модар занг зада аҳволашро пурсидам. модарҷон, аҳволатон хуб аст? модар гуфт ки хуб аст ва субҳ ба хонааш баргаштааст. ба ман дуои зиёд кард. писарам, раҳмат, хок гирӣ, тилло шавад. ба падару модарат фарзанди шоиста бошӣ. хушбахтии фарзандонатро бинӣ. ман дар бораи ин модар зиёд фикр кардам. гапҳои духтарони бадрафторашро фаромӯш карда натавонистам. чаро духтарони калонсол ба рӯи модарашон пой мегузоранд? ҳоло ҳолати модар чӣ гуна аст? оё духтароне ки бепадар калон шудаанд, бетарбия шудаанд? чӣ гуна духтароне ки ризоияти модарашонро нагирифтаанд, метавонад дар ин дунё хушбахт шавад? баъзеҳо ба муҳаббати модар ниёз доранд. баъзеҳо бошад модарро таҳқир мекунанд.
دوستان عزیز، شما در این باره چی میگویید؟ یا الله به بندگان گمراه خود راه نشان ده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.